ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷи, ҳама каса бардро хуш омадем ба канали Бачаи Ачкидор. имрӯз гӯш кинем ки дар ин авор чӣ ҳастай. Замини фурӯшия бардро як замини фасонае ки ҷои зурдай нархиш 35,000 сомонай. Пул боша бихари хонара бисозиву бидрои зиндагӣ кунӣ да. Ва бардро хонаҳои заминӣ ҳам бисёртар роӣ кардагиян. Хонаи заминӣ арзониш 120,000 сомон сар мешава. Ва квартираҳои арзони бепулам ҳастай. Нархи квартираи арзон 115,000 сомон сар мешава. Ва бардро ин мошини десен мошини фасони Opel бидай, ин ҳам фурӯшияй. ҳамин видеоро то охиша тамошо кунем, бовар кунем зури бадомадагиай да. Аз куҷо хона, замин, квартира дар кораи дар комментария бинависен ва касе ки мисол хонаай, мошинай, чизе ки барои фурӯш дорен, агар форатон ки мисол рекламай зурш кунем, инами рақамҳои десен бардро тариқи имо WhatsApp дар мо равон кунен, мо барои харидоро рекламаш мекунем. Аммо як дона лайки бепул ҳаётон наброрен, касе меҳмонен, подписатсия кунен. Мерем аку суста. ана ки бардро навор сар шид, бо диққат хиш руакак то охири видеора ёнбош кунен. дӯстони азизи, суратҳои десен ана хона нестай, квартира нест, замини фурӯшияй. бисёр нависа буден ки ай шаҳри Кӯлоб замини арзон биё. Бардро инами замини десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Чӣ хеле гуфтам, дар Расулов бидай. шаҳри Кӯлоб, Ҷабор Расулов, касе ки ҳамҷоян фаҳмиден, қишлоқи Тилоӣ да. дӯстони азиз, 6 сотиқай ами срочни фурӯхтан дар корай, қариби ами заминда ҳамаи чи наздикай, мисол раш, асфалтай, овуш ҳастай. нархша 35,000 сомон мега. ами касе харидор боша ба занг бизана, гуфтаги арзон мекунам шабо. ина номерои телефонаш, занг бизанен харидоро. дӯстони азиза, ман ака мегзарем ба дим эълони имрӯза. хонаи заминие не ки ҷои зурдай бардро касе ки сум дошта бошен бихарем, пушаймон намешен. хишру гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, қишлоқи Ҷӯйбодом, наздики бозори Балхда бидай. 5 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи кайлдораш кардагӣ, ҳамом дар друншай. ремонтш бардро евро ремонт кардагия, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%, берни хонада ана ошхона дора, ҳезмхона, ҳамом, ҳоҷатхона доштай. ҳам бардро ҳам дарни хонада мисол ҳамом дора, ҳам бернишда бо мисол на ошхона дига чизо ҳам доштай. гирди хона маҳкам дарвозаи қимати хишру часпондагӣ, қариби хонада раи калон шидесай. нарша бардро ва хоҳарои азиз $30,000 гуфта бугу. $30,000 бардро ба сомонӣ ҳисоб кардем, 390,000 сомон мешидай. маълумоти бештар дар бар экран навистагим. касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, хонаи арзона бихарен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. лайкора фаромӯш накарда бошен, касе меҳмонен, подписатсия кунен. дӯстони азиз, срочна квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбан, қариби Водникода. 3 хонага дар сеюм этаж қарор дорад. ремонт кардагия, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. овсвет ҳаст, ҳуҷҷат 100%. бардро ҳами квартира десен ку ба чизи чораш мефурӯша. гӯш кунен ки чӣ ҳастай. кондитсионер, 2 телевизори плоский, холодильник, термос, барабариски антенна, қолин. ҳамаам чизое гуфтам бардро, ҳамаша нав харидаги да ҳами квартира мондагиан. мақсад ҳами бихариш ягон чи ай бозор намехарем, сума метиву медрои зиндагӣ кардан мегир, барое ки мисол ҳама чизош наван. нарша бардро ва хоҳарои азиз 220,000 сомон мега. 3 хонага, бовар ки нархи зур. 220,000 сомон. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳаст, номерои Тоҷикистон, номерои Россияш, имо WhatsApp дора. занг бизанем, бешухи нархи зурай. ози бо далши видео мерава, баъдаи видео, баъдаи хона бо мисол дига хонаҳоро гап мезанем. бо диққат гӯш кунен. ана ина бардро маълумотша бо дар бар экран навистагиам, зангиш бизанем, бешухи нархи созай. бардрои азиз, мегзарем ба 4 эълони имрӯза. касе ки мисол ай Душанбен ё аз ноҳияи Рӯдакен бардрои на як квартираи арзони дига дар ма рӯӣ кардагиян, не ки нархи зурай да.
хушрӯ гӯш кунед. Квартирафчи бардро қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Гилбита, назди бозори Корвон. Духонага дар сеюм этаж қарор дорад. Дом бардро се этажа, и хона дар сеюм этаж қарор доштай, ана 40 квадратни метр ремонташ навай. О свет доимӣ, ҳуҷҷат 100%, холодильник, телевизор доштай, кондитсионерам дора бардро, дutta мебели дигаам доштай. Касе ҳамин хонара бихара, мақсад ҳамун чизош падарка. Нарша бардро ва хоҳарои азиз 225 000 сомон мега. нархи зурайне ки бардрои мисол на холодильник, телевизор, кондитсионер, дutta мебели дига мисол қатъи ҳамин квартира падарка 225 000 сомон. номерои телефонаш ҳаст, имо WhatsApp дора, зангш бизанед. бардрои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор, деҳаи Уртабис, 7 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи калидораш кардагиай. Ремонт надора бардро мега. ана хай бардро сум боша мегири, я ремонтш мекунӣ, умедро зиндагӣ кардан мегири, ҷои создай. Ову светш мега ҳастай, ҳуҷҷат 100%, айраи калон я 100 метр бардро дуртар бидай. Мақсад точкаи зурда. Нарша бардро ва хоҳарои азиз 120 000 сомон мега. фундаменти хонара бич хел баланд вардоштаги, бовар ки хонаи зурайда. 120 000 сомон бардро, ина номерои телефонаш, ана дар ин номерои поёнгиш WhatsApp ҳам доштай. Занг бизанед харидоро. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. ин мошини фасони десен Opel Antara бидай, соли баромадаш 2008. соли нав бардро. Opel Antara солиш 2008. хай мақсад мошинои хубанда бардро. судишвориш бензин, гази евро 4 доштай, коробка автомат. соҳиб мошин мега ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, на хадуай, камрасходай. қарор дорад дар шаҳри Исфара, деҳаи Чоркӯ. нарша бардро ва хоҳарои азиз 65 000 сомон мега. срочни бардро пулшон дар кор бидай, касе харидори аниқе, номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигире. мошини хубай. дӯстони азиз, ҳамин чанд видеое мекунам, ба бисёри бардро менависанд ки ай шаҳри Душанбе намемонӣ квартира. бардро ин ҳамин видеода нигоҳ кунед, ай шаҳри Душанбе уже хонаву квартира бисёр шидесайда фикр мекунам. хай бардро аз ки ҷое ки ма дароӣ мекунам, мисол аз шаҳри Бохтара, шаҳри Душанбе ё шаҳри Хуҷанда, ма ҳаракат мекунам ки дар шумо мисол реклама кунам да. ва дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 6 этаж қарор дорад, 22 квадратни метр дар тарафи Шоҳмансур бидай. дом бардро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки дом мисол лифтдор бидай, нархша 128 000 сомон мега. харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, монда набошене. бардро лайкора биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен ва дар комментара бинависен ки беҳтарин видео. инам ка дастгирӣ кунен. дӯстони азиз, гапто надорам. бардрои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешнаш Регар, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 42 квадратни метр. дар 4 микрорайонаш бидай. дом бардро новостройка, хона ремонт кардагиай. неки бовар ки ремонташ зурда. пул боша бихариш, я 4 студента квартира мушнонӣ, бовар ки пулуш меброяда. нархиш 168 000 сомон. нархи зур неки бовар ки. хай номерои телефонаш ҳаст, харидоро занг бизанед. бардрои азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешнаш Қурғонтепа. касе намедонад, хонага дар 2 этаж қарор дорад, 55 квадратни метр дар тарафи совхози Файзалиш бидай. домои пешина бардро, домои пешина мисол домои Саюз, хона без ремонтай. мумкин хай бардро ремонтш миёна боша, мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. соҳиби квартира мега ки хона дар шаҳри Қурғонтепа, дар совхози Файзалӣ, сеюм отделени, домои 5 этажа ремонт кардагӣ. агар мошини созам боша, мисол мошина мегирем, болои сум битен мешава. нархиш 115 000 сомон, арзон ҳалиш мекадай. занг бизанед харидоро. бардрои азизам, настарено камкам боша, камкам шӯхиам мекунем, қад шумо ки шумо роҳат кунен да. шерои нар зинда бошене ки. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ду хонага дар 1 этаж қарор дорад, 55 квадрат.
райони фирдавсӣ дом новостройка хона мега ремонт дора. хай бардро ремонт камтар мисол дошта я дар парша мечаспонӣ мумкин шава абдурӯи зиндагӣ кунӣ. соҳиби квартира мега ки сохтмон баъди 2 моҳ тайёр мешава. канализатсияи шаҳрӣ поёни корвон кӯчаи гранзавод назди роҳи калон назди ана поликлиника назди бозорча хулоса ҳамаи чӣ наздик будае. нархиш 180 000 сомон духонага. занг бизанен харидоро. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар якум этаж қарор дорад, 30 квадратный метр, поёни корвон, Саховат автосентр ами территория дабдай. дом бардро новостройка, хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки як хонагаи фурӯшӣ шкатур монтажа карда метаем, ҳуҷҷатоша карда метаем. обу свет канализатсияи шаҳрӣ мешава. ана дӯстони азиз, якум этаж рафте сай мега 3 моҳ баъд дома месупорем. ҷои хуб дай пеши ана парковкаи нав, саршавӣ, корвон, автосентр. дӯстони азиз, хай бо номерои телефонуш ҳаст, мисол занг мезанед, маълумоти бештарша мегирен. нархиш 132 000 сомон. занг бизанед харидоро. хай бардорои азиз, ана ами охири видеода 4 та чахчах кинем қатъиян мухлисои худам. ана дӯстони азиз, хай аст ки ҷое ки мисол мад аз замин роҳӣ кардан, хонаҳои заминӣ роҳӣ кардан, квартира роҳӣ кардан. имрӯз хай бардоро ман бекор шудам, нархҳошона барои шуморо гуфтам. хай фикр мекунам бардоро нархҳои зур будам. ана хай нархҳои зур буда, вале як хел бардоро менависанд ки аю ҷои гуфтаги ман набуд. ранги видеои пешина воре бардоро я чанд хона мондем ва бисёри бардор нависанд ки хай нархҳои зур будане ки айб ҷои гуфтаги мо набуд. хай бардоро чӣ кунам? хай мисол аз ки ҷое ки ман дароӣ мекунам хона замин квартира, ман ҳамҷоҳо реклама мекунам. аз ки ҷое ки бардоро намондесанд ку буфаҳмем ки ай ҳамҷоҳо ман дароӣ накардесанда, агар не ман мисол чие хамия ду бор гап мезанам, мисол рекламаш мекунам. мисол аз ки ҷое ки хай бардоро роӣ накардесанд, мисол ман наметавонам монда. хай аз ки ҷое ки роӣ кардан на бардоро ман барои шуморо мондам. мисол ай шаҳри Душанбе бисёр буд, бо ай чанд ҷо буд, мисол ай шаҳри Бохтар буд, ай чанд ҷо буд ростига. хай бардоро мисол иншолло ана бо дастгирии шумо иншолло видеоҳои ман пешай. ва дӯстони азиз, агар имконият боша лайкҳоро наҷиқида бошед, аму як дона лайки бепала биҷиқен ва дар комментария бинависен беҳтарин видео. ё аз ки ҷо хона замин квартира дар коред, дар комментария бинависен ва битонен ҳамин видеоро имо WhatsApp чӣ сайте дорем падилитса кунен. ва бардоро як чӣ дига даёдам зад, ана касе ки то охири видеоро қатима чахчах карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. акар рақами 5 бисёри бардоро мисол уже бисёри апашкаҳо медона, оз ина мисол одамое ки намедона рақами 5 медонен чи ай. ина мисол мактаб мерай, баҳои 2-3 бигирӣ чӣ хезиқ мешавхи. баҳои 5 мегирӣ чӣ хирсанд меша. анам хе бардоро ма да баҳои 5 бинависен дар комментария, бо ма бовар ки хирсанд мешам ки нами як рӯз пас, ду рӯз пас насиб иншолло барои шуморо наворҳои хуб мекунем. фақат хонаҳои арзон мисол шумо да мемонед. хона, мошин, мисол ана замин, мақсад гов молам дошта бошед, мо реклама мекунем. фарқ надора. бардоро номерои ма аввали видеода ё дар якум комментария номеро ма закрипит кардагиам. да ҳамун рақамҳо имо WhatsApp ана дорам, да ҳам хеле имо WhatsApp озирашда дорам. ва дӯстони азиз, гуфти гапҳо бо як хеле нагӯем ки бисёри бад гап задӣ. бардорои азиз, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай бардоро то видеоҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша.